дар кишвар номи нимсолаи аввали соли 2023 11612 ҷиноят сабт шудааст ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли қабл 870 ҷиноят кам мебошад. аз ин рақам 5479 ҷиноятро мақомоти корҳои дохилӣ ба қайд гирифта, кушодашавии ҷиноят 4399 ҳолат ё 85.3%-ро ташкил медиҳад. ин маълумотро Рамазон Раҳимзода, вазири корҳои дохилӣ, 11 август соли 2023 зимни нишасти матбуотӣ дар ҳузури хабарнигорон иброз дошт. аз ҳама бештар ҷинояти дуздӣ 2223 адад содир шудааст. шумораи ҷиноятҳои қаллобӣ 1491 то мебошанд. ҳамзамон зикр гашт ки 195 аъзои ташкилотҳои террористӣ ва экстремистӣ аз ҷониби мақомоти корҳои дохилӣ дастгир шудаанд ки 54 нафарашон ҷавонон мебошанд. дар баробари ин аз ҷониби мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи мамлакат 1100 ҷинояти хусусияти террористӣ ва экстремистӣ дошта ошкор гардидааст. бар пояи маълумоти Рамазон Раҳимзода беш аз 1000 нафар шаҳрвандони кишвар барои содир намудани ҷиноятҳои хусусияти террористӣ ва экстремистӣ дошта дар ҷустуҷӯ қарор доранд. барои риоя накардани меъёри қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд 8600 парвандаи ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ тартиб дода шуда, як қисми волидон бо маблағи 800 000 сомонӣ ҷарима гардида, қисми дигар огоҳӣ гирифтанд. аз тарафи ноболиғон ва бо иштироки онҳо 258 ҷиноят содир шудааст. ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон нисбатан коҳиш ёфта бошад ҳам то ҳол ташвишовар боқӣ мемонад. боиси нигаронист ки ноболиғон ва ҷавонон ба ҷиноятҳои одамкушӣ, қасдан расонидани зарар ба саломатӣ, муомилоти ғайриқонунӣ, маводи нашоавар ва ғайра даст мезананд, иброз дошт Рамазон Раҳимзода. дар робита ба саволҳои ҷумҳурият, Шодӣ Ҳафиззода, сардори раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ чунин посух дод. намояндагони васоити ахбори омад дар соли ҷорӣ аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон 10 ҳодисаи ҷиноятҳо дар самти ҷиноятҳои иттилоотӣ яъне киберӣ ба қайд гирифта шудааст. вобаста ба дар тамоми минтақаҳо ошкор шудани амалҳои террористӣ, чунин қаблан маълумот додем, 2 суиқасд ба амали террористӣ ва 2 амали террористӣ ба қайд гирифта шудааст ки ба ҳудуди вилояти Хатлон, ноҳияи Дарвоз ва ноҳияи Ванҷ рост меояд.